في العاصمة الطاجيكية دوشنبе. Таджикистан сегодня самая горячая точка среди стран Организации договора о коллективной безопасности. тоҷикистон дар сархати расонаҳои хабарӣ иқдому ташаббусҳои тоҷикистон меҳмоннавозии сатҳи баланд ва пешниҳоди мавзӯъҳои муҳиму саривақтӣ баҳри тақвияти ҳамкориҳо ва ҳалли мушкилоти ҷаҳонӣ имрӯз ин ҳама дар доираи баргузории ду созмони бонуфуз созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ва созмони ҳамкории шанхай. ҷаласаҳои сатҳи баланди созмонҳои бонуфузро дар баробари хабарнигорони дохилӣ ҳамзамон беш аз 300 рӯзноманигори хориҷӣ низ бо таҳияи барномаву гузоришҳои таҳлилӣ инъикос намуданд. шароити мавҷудаи маркази матбуотӣ барои хабарнигори телевизионии Ал-Арабӣ Ҳозем Ал-Каллос мушкиле эҷод накард ва ӯ тавонист саривақт ҳадаф ва мазмуну масъалаҳои баррасигаридаи ҷаласаҳои созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ва созмони ҳамкории Шанхайро мустақиман инъикос намояд. إذا أردنا رولا أن نتحدث عن طاجيكستان ما سعی کردیم این موضع ها و این سخنرانی ها و این تصمیمات انعکاس بدیم در رسانه ها و در شبکه العربی برای مخاطبان عرب زبان. خیلی مهم هست که ما انعکاس بدیم. ما ارتباط های پخش مستقیم زنده داشتیم، گزارش تهیه کردیم، تحلیل مصاحبه کردیم با مسئولان اینجا. سخنرانی های آقای رئیس جمهور تاجیکستان، آقای رئیس جمهور روسیه و دیگر رؤسای جمهور و مسئولان انعکاس دادیم. рӯзноманигорони расонаву телевизионҳои ҷумҳуриҳои Ҳиндустон, Покистон, Ӯзбекистон, Федератсияи Россия, Ҷумҳурии Мардумии Чин ва боз чандин телевизиону рӯзномаҳои давлатҳои хориҷӣ ва расонаҳо бештар ба вохӯриву мулоқотҳои судманди сарони давлатҳо ва мавзӯъу масъалаҳои баррасигарида вобаста ба вазъи кунунии Ҷумҳурии Исломии Афғонистон, тақвияти ҳамкориҳо дар бахшҳои иқтисодӣ, иҷтимоӣ, маводи мухаддир ва амният таваҷҷӯҳ зоҳир карда, барномаву гузоришҳоро саривақт пешниҳод намуданд. ҷараёни баргузории ҷаласаҳои сатҳи баланди созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ва созмони ҳамкории Шанхай ҳамзамон дар сомонаҳо ва расонаҳои интернетӣ муфассал инъикос ёфтанд. аз ҷумла дар сомонаи интернетии Твиттер вобаста ба иқдому ташаббусҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон дар масъалаи ҳамгироӣ ва тақвияти муносибатҳои дипломатӣ, иҷтимоиву иқтисодӣ бо кишварҳои аъзои созмонҳои бонуфуз, роҳҳои ҳалли мушкилоти мавҷуда ва дигар самтҳои муҳиму мавриди таваҷҷӯҳ хабару мақолаҳои зиёде нашр шудааст. дар умум рӯзноманигорон дар таҳияи гузоришу барнома ба талошу ташаббусҳои Тоҷикистон таваҷҷӯҳ зоҳир намуда, натиҷаи онҳоро манфиатбахш барои кулли мардуми сайёра арзёбӣ намуданд. тоҷикистон дар давраи раёсат дар созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ва созмони ҳамкории Шанхай беш аз 200 ҳамоишу чорабиниҳои сатҳи баландро дар дохил ва хориҷи мамлакат баргузор намуд. баргузории ҷаласаҳо дар доираи ин созмонҳо ки натиҷаи хубу бобароро барои кишварҳои аъзо ба миён овард, дар расонаҳои хабарии ҷаҳонӣ инъикос гардид. ин аз он шаҳодат медиҳад ки имконоти васеъи таҳияи мавод ва хабаррасонӣ барои хабарнигорон аз ҷониби кишвари мо фароҳам оварда шуд. зоишҳои тағоимурод Маҳмадсаиди Камол, Хуршед Абдулҳақов барои барномаи иттилоотии ахбор.